салому алайкум бародарону хоҳарони азиз. номи ман Саид мебошад. дар YouTube канал доштам. где-то 1 сол шид. кино монтаж мекардам, видео монтаж мекардам, видеоҳои клипҳои ирониву тоҷикиву киноҳои тоҷикӣ монтаж мекардам. хулоса дар он канал мепартофтам. номи канали ман Комил видео ном дошт. ҳамора барои монетизатсияш камтар проблема шид. гирон кардан натонистам. ҳозир канали нав ҳои кардагиам. номи канал Комил ТЖ. фақат як чи намерасад. дастгири шумо. даромада подписатсия ва лайк бимонед. дастгири шумо хеле муҳима. канала нав ҳои кардагиам. дар дастгири шумо муҳтоҷам. бародарони хоҳарони азиз, агар илоҷтон боша бодароем подписатсия кунед. иншаллоҳ видеои нав тару тоза барои шумо мебарорем дар 2021. иншаллоҳ мо дар хизмати шумо мебошем. кадоме ки ай Тоҷикистон ай ягон ҷора сиёнка кардан дар кор мешавад. фарқ нест куҷои Тоҷикистон ки боша. дани мамед мо дар Тоҷикистонем, дар ноҳияи дӯстием. агар кадоме ки мехоҳад мисол сиёнка кардан дар кор, бозор, магазин, ягон манзара, ягон кӯҳ теппа, фарқ надорад куҷое ки дар кор боша, мо дар хизмати шумо мемерем. сиёнка барои шуморо мепартем. марҳамат, тамошо кунед. фақат лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. ин канали навум аст, видеои навум аст. якум видеомай я сиёнка карда мепартам, иншаллоҳ худо хоҳад. бачаҳакое ки дар Россияанд, дар дигар шаҳрҳоанд, агар ягон савол доранд, ягон чизеро фаҳмиданианд ай Тоҷикистон барои хучона, мо дар хизмати шумо. ай дастмон чизе ки меояд дастгиритон мекунем. фақат подписатсия кунед, лайк амонен, колокольчика биҷиқен. боқӣ дар амони худо. худо ҳар яктаи моро нигаҳбон бошад. то видеои дигар.